бародароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва нияти убур кардани границаи Қазоқистонро доранд, ба рақамҳои дар экран буда бо акаи Муҳаммаҷон дар тамос бошед ва нафароне ки аз ҳуҷҷатҳои худ танқисӣ мекашанд, онҳо низ ба он шахсият муроҷиат кунед. Иншааллоҳ худованд розӣ бошад, шуморо соҳу саломат аз сарҳад гузаронида боз меорад. Аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед, ба худ тахфиф бигиред. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Видеои нав махсусан дар як мавзӯъ суҳбат кардан имрӯз мо ба қайд гирифтем, чунки дар он мавзӯъ бисёртар моро савол метиҳанд ва мо тасмим гирифтем ки ҳар як саволе ки оиди аблава мешава, мо ҳамун савола аз байнаш ҷудо кунем, дар бораи ҳамун савол танҳо як видео кунем, чунки дар бештари барномаҳо мо дар бораи аблава гап мезанем, дар ҳамон саволе ки ҷавоб додагӣ ҳастем боз савол метиҳанд. Ба ҳамин хотир ин бор мо имкон гирифтем ки дар як савол ҷавоби пурра диҳем, то ин ки ҳамун савола ҷавоб бигиранд ва боз саволи дигарша ҷудо кунему ба саволи дигараш видеои алоҳида пешкаши тамошобинон бикунем. Ва имрӯз саволи интихоб кардаи мо ҳамин аст ки бештар аз ғарибое ки дар Федератсияи Россия қарор доранд ба мо савол пешкаш мекунанд ки оё мо дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон нестем, дар Федератсияи Россия қарор дорем ва дар айне ки аблава сар мешава ба хонаи мо меоянду дар ҳолати набудани мо ба падару модари мо мегӯянд ки писари худро ҳозир кунед, то ин ки мо шуморо ҷарима мекунем ё ин ки ба суд мекашем, ба ҷавобгарӣ мекашем. Ин гуна суханҳо ҳастанд ё ин ки не ҳозир мо ба шумо ҳамашро мефаҳмонем. Бародарои азиз, дар кадом ҳолат дар вақти набудани шаҳрванд дар ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки шаҳрванд дар Федератсияи Россия боша, дар кадом ҳолат вай бояд ҳатман ба Тоҷикистон биёяду ба хизмат биравад ва дар ҳамин ҳолат падару модари вай метавонанд ҷарима кунанд. ҳозир ҳолатша мегем. Дар ҳолате ки шаҳрванд ба Федератсияи Россия меравад, ба муҳоҷирати меҳнатӣ меравад ва баъдан айни аблава фаро мерасад, айни аблава мешавад, коркунои давлати коркунои военкомат ба хонаи онҳо меоянду повиска медиҳанд ва дар бародароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва аз дарди дандон азият мекашанд, ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед ва аз номи канали Юристиҷей ба онҳо муроҷиат кунед, ба худ тахфифҳо бигиред. Ба ҳама намуд дарди дандон онҳо муолиҷа мекунанд. Ҳамаи шуморо он бародарони тоҷик интизоранд. Ана ҳамон повиска яке аз хонагиҳои онҳо ки агар дастхат монанд, яъне ки имзо монанд, дар ин ҳолат аллакай вай розигӣ додан ҳисоб мехӯрад. Яъне ки ҳамун қоғази военкомата падари ту ё ки модари ту ё ки бародари ту бо дасти худаш гирифт, имзо монд. Мақсад аввал повискаро ки метиҳанд мехонед шумохтон, баъдан имзо мемонед. Имзо мондан ин вазифаи шумо нест аввалан, яъне вазифаи ки? Вазифаи падар, модар, бародар, янга, апа, хоҳар ва дигар. Имзо мондан дар повиска вазифаи худи ҳамун шаҳрвандае ки дар уҷа ному фамилияи вай омадагиае. Лекин баъзан нафарон мегӯянд ки падару модари моро маҷбур мекунанд ки дар инҷа имзо бимон. Ва ё барои чӣ маҷбур мекунанд? Барое ки агар падар модар имзо ки бимонанд ва ё бояд ҳатман писаршона бигиранд биёранд. Агар ки писаршона наёранд, дар ин ҳолат ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд, яъне ки ҷарима карда мешаванд. Ба ҳамин хотир қайд мекунем шумо мисол ки меган агар имзо намонӣ ҷарима мекунем. Не ки имзо мондан вазифаи падару модарони шумо нест. Бародарои азиз, як бор дигар таъкид мекунем ки дастхат мондан вазифаи худи ҳамун шаҳрванде. ва дар ҳолате ки агар имзо намонанд падару модари шумо, ягон кас дар ҳамун коғаз имзо намонад, ҳатмӣ ва зарурӣ нестае ки шумо дар айни аблава ба ҳудуди Тоҷикистон биёед ё ки бигӯянд шумо бояд ҳатмӣ ба Тоҷикистон биёед. То имзо мондагӣ набошанд. Агар ки имзо монда бошанд, вай ҳатмие ки шумо бояд биёед ба Тоҷикистон. Агар имзо мондагӣ набошанд, ҳатмӣ нест. Бародарои азиз, умедворам ки аз ҳамин қадар суханои гуфтагии ман шумо ба худтон фаҳмидед ҳамин чиза. Бародарои азиз,
инак бо худованд розӣ боша барномаи оянда ягон саволи ҷолибтар шуда дар ҳамин бора ба худмона ба қайд мегирему боз ба навор мегирем, ягон видеои дига пешкаштон мекунем. ва дар канали ма юристиҷей подписатсия кунед. дар паноҳи аллоҳ бошем бародарои азиз. як бор дига ба шумо хотиррасон мекунем ҳамун компанияеро ки мо реклама мекунем вайҳо спонсоррои канали мо ба ҳисоб мехӯранд. аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки занг бизанед барои граница сафар кардан ё барои стоматология рафтан аз номи канали мо гап занед то ки дастгирии шумо пешравии мо ҳисоб мехӯрад. бародарои азиз, худоҳофиз амакасар.